ассалому алайкум, бародари азиз. мавзӯи имрӯзаи мо электронни почта кушодан мебошад. яъне ирӯз электронни почта мекушоем. масалан чӣ хел ба шумо пешниҳод мекунем, яъне ки электронни почтаро шумо бояд кушоед. дар ҳама ҷо дар кор мешавад. мисол инстаграм, фейсбук, контакт, дар ҳама ҷо халас ҳамаашо электронни почта. ина гуфтум ки дарсҳои пешоида пул кор кардана пешниҳод кардум, барои ҳама электронни почта дар кор буд. бояд аввалидо дар кор ай медуроем. мисол дар ҷаи регистратсия нового ящика, дар ҷаи ҳаста регистратсия нового ящика, дар ҷаи ҳаста мисол медуроем регистратсия нового ящика да медуроем, зер мекунем ира. ана ина бародари азиз, дар чӣ хеле ки мебинед шумо дар ҷаи регистратсия кардана нишон додесай, дар ҷа медуроем ин сайтда собачка mail.ru менависен. собачка mail.ru ки нависен, собачка mail.ru менависен медуроен, ё ки mail.ru медуроен, вай мекунед. ина бародаро чӣ хеле ки ман наздик овардам шумо бинен гуфта. ин дар ҷа ҳаста имя, фамилия хулас мегирем. дар ҷа ина номи ма Ҳусниддино менависем, мисол Қаймов, мисол дата вая 15 мегирем, август мегирем. ира боша хай чанд гирем, хайна 98 мегирем. 98 мегирем. дар ҷа агар зан ё ки духтар бошем женский, бача бошем мужеский, дар ҷа менависем. мисол ана има полни Қаймусни почтам аст намешава, менависем примерно дар ҷа Идибек. мисол дар ҷа ма Ҳусниддин нависагим, хай дар ҷа агар ҳозир ма Ҳусниддин нависум, дар ҷа намешава. мега ки сушествиет ин ном ҳаста, мега барое ки ма дар ин почта регистратсия кардагиам. менависем дар ҷа примерно, мисол ма менависам примерно барои фаҳмондан да, мисол менависам Идибек менависем. Идибек 98. Идибек 98 мисол ана уже пайдо шуд бародари азиз. дар ҷа менависем Идибек 98 намегирему дар ҷа хай дигар мегирем. мисол Бобомурод мегирем. менависем дар ҷа ана вақте ки бародари азиз дар инҷа нависем номи ма дар ҷа барои ки ҳастай, барои ҳамхел нишон додесай. ина бародари азиз Файзулло Обидович нависем, буромад, барое ки ин ном вообще набуд. дар ҷа менависем ҳамхел мебуроя. баъд дар ҷа ҳастай ана list.ru ё inbox.ru пайваст мекунем. хелеам мешава бародари азиз. хай хулас mail.ru ҳама хостагиша мемонад. дар ҷа парола придумат кардан дар кора. дар ҷа менависем примерно сета w баъд 123 34 45 менависем. уже надежниши яташ кунем, уже чӣ мешава, уже средниши намешава. ин безопасность средниш десай. барои чӣ кор кана дар кора 45 мена уже надежниш мадорад азиз. баъд дар ҷа подтвержден парол бояд и похожи боша, бояд як хел боша ҳардуш. агар ира ҷихем секрет меша, ира меҷихем уи мешава 3w 123 34 45 уже похож шуд. дар ҷа менависем примерно мегирем 907 87 65 44 44 менависем. 907 87 65 44 ва зарегистрироваться мекунем. ай тугмаро зер мекунем. зер кардем. дар ҷа ини хеле пайдо мешава. сохранид или нет? оли ини хеле пайдо мешава. сохранид намекунему. дар ҷа месем хулас бародари азиз, дар ҷа менависем
вақте ки шумо вай кардингу код мебия ам номерои шумо номеро нависенгу регистрация кардан код мебиёд дар ҳамҷа кода менависем мисол 234567 мисол 234567 ёки 5 рақам ё 6 рақам мебиёд. баъд агар ки наомад непришлё мекунед, непришлёро зер мекунед дар ҷа павторид мекунем ки уже павтор кардем бо омадан мегирад. вақте ки омад бо менависем мисол 123456 баъд продолжид мекунед тамом уже шумо регистрация ба коро оғоз мекунем. бародари азиз фақат компютер қатъ не ба телефонам регистрация карда мешава. бародари азиз ба воситаи телефон вақте ки ҳамхе регистрация мекунен Google Chrome да телефон да медорен, Google Chrome телефон да mail.ro менависен, хулас ҳамхе нишон додаги мақати регистрация мекунем, баъд вай коро оғоз мекунен. баъд вақте ки вай регистрация карда шуданда ёки компютер қад ё телефони мобилӣ ёки планшет хай ва ғайра шумо ҳар шарт нестае ки фақат сайда даромаданда медроен Play Market телефони мобилӣ ё планшет боша Play Market медроен ира менависен ира менависен собачка mail электронни почта менависен собачка mail электронни почтара менависен дар ҳамҷа мебирояд скачат мекунен вай яъне установид мекунен баъд коро вай мекунен хай хулас ҳам хелай. баъд бародари азиз планшет яъне ки ПК яъне ки компютер боша масалан медорен Google Chrome да менависен собачка нею электронни почта диля приложение менависен приложение электронни почта диля ПК ёки диля компютер скачат бесплатно менависен дар ҷа вариантошро нишон метиҳад дар кадом ки сайт фора шумо медроен скачат мекунем ва установка мекунем коротона оғоз ва шурӯъ мекунем. бародари азиз ина бародари азиз видеои мо тамом шуд. то видеои оянда бародари азиз ана ба шумо сеҳат саломатӣ хонаи ободӣ талабгорем. бародари азиз ана то видеои оянда як чай ёдмон биромада. бародари азиз ин канали мо медонед канали навай хай як дастгирӣ мекардед хуб мешид, як подписат як лайк мондан як коре ҳам нестае, хай як хуб мешид. бародари азиз мо ай дастмон омад ба шумо ёрдам мекунем, кӯмак мекунем то видеои оянда. саломат бошем бародари азиз.